закот фарз аст. агар соҳибкорони тоҷик, бизнесменҳо ҳама закот бидиҳанд, чанд қадар дасти камбағалони мо боло мешавад. дӯстам омад гуфт ки мехоҳам закотамро бидиҳам, аммо нафареро бояд пайдо кунем ки эҳтиёҷманд бошад, камбағал бошад. рафт марди корбозор, ҳама мошинро тӯб карданд. гуфт рӯзи кори 50 сомон аст. ҳама гуфта рӯзи кори 50. гуфт 20 сомон медиҳам. касе намон, ҳама рафтанд. як мӯй сафед монд. марди меҳнатсол гуфт ки шумо розӣ ҳастед? гуфт ки бале, ман розӣ ҳастам. пас чаро? гуфт инҳо ки ҷавон ҳастанд, инҳоро мебаранд, аммо маро касе намебарад. 20 сомонам ҳарчи 10 нон гирифта ба хона мебарам, бо чанд рӯз мегузарад. нигоҳ кард. баъд гуфт ки бале, ман яъне закотамро ба ҳамин мард медиҳам, баъдан роҳ ҳаст. барои ҳамин агар ки ҳама бидиҳад закоташро, чанд қадар дасти камбағалони мо боло мешавад. I know I'm waiting for something to happen to me.